салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаш намешавем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешрави мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментари фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо WhatsApp мо ки рӯи экрана ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешрави мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Танген ҳастем бародаро, соли 2008, сӯзишвориш газ бензин, коробкаш механик, ҳолаташ бениҳоят хуб. Чӣ хеле мебинем бародаро, мошин бениҳоят тозаҳай, мотор, коробка ходовош 100%, 4 та баллони нав дора, аккумулятори нав дора, моторшам навай. Мошин 1 сола ҳуҷҷат дора, бе ягон расходи камбирия бародар 108 сум дар кори фурӯхта мешавад. харо дора дар ноҳияи восеъ, нарша 25 000 сомон мега. хайдори анилмуша бо камтарак савдо мешавад. илтимос беҳтар занг назанед, касоне ки хайдори анил ҳастед, бародар 108 сум дар кори марҳамат мошини хайдорӣ кунед. Мошин бениҳоят мошини хуб, тозаҳай. мошини дигари мо бародаро Opel дар кузуфи седан ҳастай, солаш 97. сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолати мошин бениҳоят хубай. мошин бародаро меличовка камтар, ҳамин краскаш кор дорад, дига ягон камбинӣ надорад. нав капитали ремонт кардаги ходовой, мотор ҳамаш 100%. баллонашам ҳолати хуб даҳанд. чӣ хеле мебинӣ, краскаш камтар, мақсад краска талабай. дига мошин ягон расходи зиёдӣ надорад бародар. бародарам 108 сум дар кор шуда фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, нарша 30 000 сомон мега. хайдори анил боша, биё ай пеш мошина бина, бо арзони хубаш мекунад. касоне хайдор боше, рақами рӯи экрана занг занед. Opel Vectra аст бародаро, солаш 91, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик. мошин бародаро ҳолаташ хубай. ҳуҷҷатош то сентябр муҳлат дорад, 4 та баллони 85%, аккумуляторшам созай. танҳо ходовой кардан дар кори халос бародаро, дига ягон камбинӣ надорад, на ходду ҳамаш кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри Норак, нарша 14 000 сомон мега. хайдори анил боша, мега бра ай пеш мошина бина, маҳқилша бо савдош мекунад. касоне хайдор ҳастед, рақами рӯи экрана муроҷиат кунед. ва бародарои азиз, фикрҳои худро ҳатман дар комментариҳо нависед. ба шумо чӣ намуди мошин дар кор боша нависед, дар видеои оянда пешкаштон мегардонем. ва каналда ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. эълони дигари мо бародаро, хонаи фурӯш аст. хона бениҳоят бисёртар буд, минуташ 6-7 минут буд. мо 1 дақиқаш кардагем, камда суратша теста кардагем. кадиме ки дар кор боша, рақамҳоро экрана муроҷиат кунед, видеоша рӯй мекунад, хубтар мебинед. хона бародаро 8 соти замина, дар хона 1 та коридор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, оғил, ҳама чиз бародаро дора. ҳуҷҷатош 100%. хонаҳо ремонт мелай, зиндагӣ мекунем, бо ҳама чизи чорас фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, деҳаи Уялӣ, дар пеши бозори нав буда бародаро. хона дар шоҳроҳи Душанбе Бухтарда қарор дорад, дар наздикии шоҳроҳ. касоне хайдор боша бародаро, нарша 200 000 сомон мега. рақами рӯи экрана WhatsApp дорам, метавонед ки муроҷиат кунед. мошини навбатӣ бародаро Opel Vectra B, яъне ки дути ҳастай, солаш 2000, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ 100% бародаро. чӣ хеле мебинед, 4 свет, краскаш тоза, мотор, коробка ходовой сот, 4 та баллони нав, ҳуҷҷат ҳаст. мошин на ходду, ҳамаш 100% кор мекунад, ягон камбинӣ надорад, салоншам беҳад тозаҳай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 39 та мега.
мошинхари анил боша, бия айпеш бо хеле арзонш мекунад бародаро. касони хайдор бошед, марҳамат рақамиро рӯй кунанда занг занед. мошини дигар мо ашка аста ки бародаро пурсидаги буданд. соли 2004 сӯзишвориш бензин, кузов хэтчбек, авиом 1.6, коробкаш механик. мошин ҳолатш хубай, краскаш тоза, мотор коробка ходовой соз, задагӣ пурсидаги надора, 4 та баллони ҳолати хуб. салоншам тозаҳай, мошин нахаду, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, нарша бародаро 55,500 мега. мошинхари анил боша бо муомила дорад. касони хайдор ҳастед, барои маълумоти пурратара ба даст овардан рақамиро рӯй кунанда занг занед, маълумоти пурра ва алехтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчанд та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамаи мошин, хона, замин, квартира чизе бораи фурӯхтан ки реклама дошта бошед, дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки канада меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наводҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро, барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон аз дастгирии ҳар як шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешраи мо ҳастед. хайр то наводҳои оянда.